Яу, марес прораликам ва магарите наёфтам ва гарите каседам нахондам. вади хурдани яга уикада блакнота нависария иссиёта холикн идеёта ту да дил қариби и чиза медони хидат медони то қадили содаи мароми тибат ҳар дофи занг зани туда мурашки пакоже море перо ба умеди ютубем а так бомжем и гапи тае бидон ма ба хидма эгоистам гапо таъсир кард номузда баъди чиза навистам ту дур бурди решаи меваи дарахти боғмона ту кади корера ки қалби ма да доғмона пастай пасто бошум ту мехости то қаира маи беақл ту да ёд медодум дӯстдорира хандаи пеши цума куча ҷебаки бесума ма ура дида ҷидоӣ мона накадым думат ӯ гумай чанд қашид ма ёфтум уже чанд ташид неки матори напанавай бекорӣ чанд кашид моҳи осмонам тай фасоно да фасонам акси ту пеши назар шабо ёда да расомам чашмои оҳумонанда таначаи алмосид хушрӯ нигоҳ ки мебини майи мишқи айростид моҳи осмонам тай фасоно да фасонам акси ту пеши назар шабо ёда да расомам чашмои оҳумонанда таначаи алмосид хушрӯ нигоҳ ки мебини майи мишқи айростид гали дуруни гилдона рал пусидани намонду беақлӣ каду ноз кард бисёр тира ранҷон хиёнат накард неки эркагиву сукагӣ кард хичам дилгир буд неки барқастат дай дугарӣ кард сарфами сархати аввали ҳарфи дилат набуд хуби да хубат қатид неки дар ӯзои қинат набуд ӯ айчо медона ки ма чӣ риско кардестам барои зиндагии ободи хидмо чиҳо кардестам ма ошиқи реп буда наметонам то вақте ҳастӣ неки умара пеши чашм надида ай пас дид ман барои ту туҳфа харидани гилора хурда будам сари реп ҳафтаи доди хидора модар мешинидаям сояҳо реперима шавода ужин соз гап намезад қатима келини ма бояд шинохтаи ту набоша мегуфта намекард гӯш гапи маи авбоша моҳи осмонам тай фасоно да фасонам акси ту пеши назар шабо ёда да расомам чашмои оҳумонанда таначаи алмосид хушрӯ нигоҳ ки мебини майи мишқи айростид моҳи осмонам тай фасоно да фасонам акси ту пеши назар шабо ёда да расомам чашмои оҳумонанда таначаи алмосид хушрӯ нигоҳ ки мебини майи мишқи айростид